Ассалому алайкум, бародарон. Ман ирӯз мақсади гап голосование монда будам, ки чӣ хел метавонем сайтҳои лохотрон а фаҳмем ё скам а фаҳмем, ки ҳамин сайтҳо мақсад реально сум метиҳанд ё ки наметиҳанд, ё ки кай кора сар кардагиам. Голосование мондем, бародаро, 24 нафар гуфта: «Ҳо, бародармон». Як нафар гуфта: «Намон, лозим нест». Хорошо, бародар, 24 нафар ки гуфта бошанд, ҳозир медорем, сайта проверка мекунем. Бинед, мара дар бисёр одамо нависанд, ки бародар, ҳамин сайта проверка. Ҳозир ма мақсади гап ссылка и сайт ҳамонам, ки хитон дорем, мақсади гап сайтотона проверка кунед. Медонем, номи сайт Scam Advisor. Ина ҳамин ҷай, ҷое ки поиск гуфтаги мезанем, номи ссылка и копировать кардагимон, кадом сайта проверка мекунем, бародарон, мезанем, дальше поиск ш метиҳем. Бародарон, ҳозир мебинем, бародарон, сайт дар чанд фоиз мақсади гап доверие да ҳаста. Сайт, бародарон, 30% доверие да ҳаста. Ин сайт мақсад сайти чӣ хел гум, Scam Advisor сайте аст, ки ҳама ҳамин сайтҳо проверка мекунанд. Бо дар мақсади гап ина, сайт мақсади гап сертификат дорад, сертификати SSL. Бо дальше поён, бародаро, мақсади гап 11 надорем. Ҷа ҳама чизо дар борош маълумотҳо нависагия, бародаро. Боз ман намехонам, то нахитон медонем, мехонем. Мақсади гап сайт кай доменик ш алиш карда, уже 3 день назад. Мақсади гап доменик, мақсади гап сайта номшо алиш карда, гуфти гапҳо. Инаҳа номери телефони ҳамо админишон, мақсади гап сайтсошон, вебсайт 3 рӯз шуд кор кардаста. Ина ҳамихе ҷой, ина вақти обновление шон, масалан, 2023 05. Ина ҳамихеле чизо, бародаро. Сайт ина ҳамин ном дорад. Медонем, дар сайт мезанем, кор мекунем. Сайт ягон мақсади гап чӣ хел гуфтам, реферал пеферал надорад, ки ма шумо сум кор кунем. Просто ради ҳамин нишон додан ба шумо, бародаро. Шумо ҳамин қадр дастгирӣ медонем, лайк мемонем, подписаться мекунем дар канали Ютубо. Зинда бошем, бародаро. Тамом, ин ҳамин қадр чи шумо, тамом фоида.